дар форум вазирони маорифи давлатҳои Осиёи марказӣ бо ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон, Туркманистон ва Қирғизистон иштирок намуда бо мақсади рушду таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳо дар самтҳои илму маориф табодули афкору таҷриба намуданд. Қабл аз оғози қисмати расмии форум, иштирокчиёни он вазирони маориф, ректорони давлатҳои Осиёи марказӣ ва дигар ҳайати меҳмонон аз дастовардҳои илмию таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дида намуданд. таъкид гардид ки дар замони ҷаҳонишавӣ ки донишгоҳҳо ва марказҳои таълимиро робитаҳои зич ба ҳам мепайвандад, ҳамкориҳои имрӯзаи донишгоҳҳои Осиёи марказӣ метавонад барои ноил шудан ба ҳадафҳои муайяни стратегӣ мусоидат намояд. робитаҳои иҷтимоию, сиёсӣ ва фарҳангиву гуманитарии кишварҳои Осиёи марказӣ заминаи боэътимодро дар самти таъмини муносибатҳо дар соҳаҳои илм, маориф, технологияҳои олӣ ва инноватсия ба вуҷуд овардааст. Ба андешаи иштирокчиёни форум, асоси рушди ҳамкории кишварҳои Осиёи марказиро низоми таҳсилоти олӣ ва ташаккули фазои ягонаи башардӯстона ташкил медиҳад. яке аз самтҳои афзалиятноки ҳамкориҳои кишварҳои Осиёи марказиро ин ҳамкориҳо дар соҳаи таҳсилоти олӣ ташкил медиҳад ва имрӯз ба донишгоҳи миллӣ намояндаони кишварҳои ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Узбекистон ташриф оварданд ва маърузачиён зарурати тақвияти бештари ҳамкориҳои муассисаҳои таҳсилоти олиро дар шароити ҷаҳонишавӣ ва ҳамгироии минтақавӣ бори дигар таъкид сохтанд. ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Қобилҷон Хушвақтзода зимни баромад дар ин чорабинӣ аз ҷумла таъкид дошт ки форуми дуюми ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварҳои Осиёи марказӣ бори аввал дар заминаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар Тоҷикистон баргузор гардид имкони хуби дарёфти роҳҳои нави ҳамкориро ба вуҷуд меорад. зикр рафт ки ба шарофати сиёсати хирадмандона ва созандаи роҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ рушди илму маориф дар тамоми давра ба самти муҳимтарин ва афзалиятноки сиёсати давлатӣ табдил ёфтааст. дар форум намояндагони зиёда аз 70 донишгоҳ аз ҷумла 35 нафар аз ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон ва Туркманистон иштирок намуданд. Наши страны имеют большой потенциал для развития сотрудничества в сфере науки, высшего образования, академической мобильности, исследовательской мобильности. Проблемы нашего региона, они одинаковые и не могут быть решены только одной страной. Это и водная безопасность, это энергетическая безопасность, это и продовольственная безопасность. Одним из важных факторов, который сейчас будет влиять на все решения, это демография. Эти и многие другие вопросы сегодня ректора и министр образования Центральной Азии обсудили. Мы решили расширять наше сотрудничество в сфере формирования единого пространства. форуми дуюми ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии давлатҳои Осиёи марказӣ дар ду бахш тамоюлҳои таҳсилоти байналмилалӣ дар шароити ҷаҳони тағйирёбанда, анъана ва инноватсияҳо ва рушди ҳамкориҳои илмию педагогӣ ҳамчун омили ҳамгироии байналмилалӣ дар фазои таълимии бисёрфарҳангӣ ҷараён гирифт ва дар доираи он беш аз 40 созишнома оид ба ҳамкорӣ миёни донишгоҳҳои кишварҳои Осиёи марказӣ ба имзо расид ки ба рушди робитаҳои илмию педагогӣ, табодули академӣ ва таҳияи барномаҳои таҳсилотӣ такони тоза хоҳанд бахшид. ҳадафи асосӣ аз баргузории ин чорабинӣ омӯзиши таҷрибаи пешқадам ҷиҳати баландбардоштани сифати омода намудани кадрҳо ва таҳкими муносибатҳои неки кишварҳо арзёбӣ гардид ва изҳори умед карда шуд ки форум ба самтҳои илм, таълим ва инноватсия такони тоза бахшида марҳалаи муҳими рушди муносибатҳои муассисаҳои илмию таълимии кишварҳои Осиёи марказиро дар самтҳои ҳамкорӣ ба миён меорад. ёдовар мешавем ки форуми дуюми ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии давлатҳои Осиёи марказӣ дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар доираи вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ки рӯзҳои 14-15 сентябр пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе аз он мизбонӣ мекунад баргузор гардид.